Carleon garchandi nigeran bosha hozi ghamzadash dege I am cash no money bro zalog dazzle in the give you او کشم همه دون مکره نوش اقل میزنه نامی خرطه خالیش نکردی ولی alish kada midov dona memunamash peshnudo akabriya ref khone ago khada ajaz vezanash mumkin do amerika shava ماشي خد تو بوي سقطي تاگون دختار کنه خیلی جونم کنه او کسی خیلی доруҳои авҳадая дар шакли равған ва капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад доруҳо барои баровардани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софсавдо агар ки шумо ба варзиш машғул бошед метавонед аз протеинҳо ва гейнерҳои софсавдо истифода баред дастсафка дар шаҳри москва ва санкт петербург аз 1 то 2 соат мебошад дастсафка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад салому алейкум салом алейкум чхел кору чхел шикра ка худсози амҷода ҳастӣ нестӣ амҷодам кака корбор дигам ҳофизида гузашти уштарам не ҳозирашда хай мама тарафа киҷоиш созам нав нигеро хит кардам ки зуртарай барномаи чи ай ракурси ане дар бораи ту ё ки дар бораи шиносои ту ё ки дар бораи стили мехондагии ту ё дар бораи ҳамун чизе ки ту дар алоқамандӣ дора ё ки ту дар ҳамун тарафҳои ягон кази ягон чи гуфтагиамро видео шаймонем ва реаксияи туро мебинем ягон ҷавоб дошта бошӣ ҷавоб метиҳам тамом ака бумонаш рафтем دونه دونه خونی مرا یا دیدن آروم آروم دگذاشتن گویا باز کردن خوبی را پریمای هجوم دگذاشتن ترقل کردن دبن یا کنی گرگیر کن همه دونه کشند و قرطه کن قرطه یعنی لغ زدن میشه با برادرو همه دونه که کشند و قرطه کن او کشم همه دونه مکره نوش اقل میزنه چی گفتن میگم ягон эмбира қартиқ кардагӣ ак чӣ хе бугумтон ака эмби дамаранги додара ки чӣ меган нону намак хурдаем карочи эмби қати ака аку додара ман қатиу 24 соат ам гуфти гапо чанд сол шид хай мумкин рали ки ягон бор қартиқ када қарш кардаги амин гӯ мумкин қарш када ки чӣ хела ака рали ки ман қатиам тайё ҷангӣ нестам на ки ман мидатам ман ҳамира хум тамошо кардам гуфтам па девона буда хеста мара хели гуфтаста па девона буда ама қатора ама секретора дам ки фош дора номи хирта халиш накарди вали алиш кардам идов дона мемунамаш номи дона мемуни ва ки вақто дадам номи шерт ва бу ки бад хит кардам шерт фо номиша қиртиқ монди Ozi gullu. Ozi gullu shtaga. Qadar shmerem. Мақсад нашоти ма гуфтагӣ нест нашот карчука пускинӣ мега дар хонаашон намисид карчука пускинак буди охир уҷа кеши бечора карчука пускадагӣ буд ма камераш кардагӣ ма пускадагӣ нестам поли ҳама чизе ки дар он тараф мешад дар калаи ма зад хит кардӣ кеши бечора ту гишна будӣ ё ки туро маҷбур карданд карчука ма камерен чӣ хеле ма когда худам гишна мемонам авқот мекунам худам мехӯрам ай ё гишна монанд як корое мекунам мақсад ҳамун чадаку ма просто барои тикток сиёмка кардан чи агане хит чона мекунан ами гишна шава пиёза хомохо мехӯрам мақсад рейкл не уҷа да батли Carleon рейкл мега ки ту дар хонаашон карчука пускунаки амро мега гуфт ман карчука пускам шума сиёмка доштам кеш карчука пуст дошт мо просто фаҳмиданем ки кира пуст дошти ту ака Carleon бародар аймада мақсад Carleon гарчанди нигеран боша ҳози ғамзадаш дега ака ғамзада нест мо ака чӣ хе бугум ғампарвар ай барои ами нахостаи мара гуфтам мақсад мара важар мекунад рейкла гуфта яъне Carleon медонист ки ту карчука пускунаки не ки рейкла ҳамун видео мумкин ҳамун видеоро дидай ака барои шиками худам ди кора чӣ намедонам ака хай рекла мумкин уха карчука пускиниҳо шуқа маъқул нест мисол савзи пускиниҳошо навошна сиёмка мекардем мумкин ки проблема мешид ака
ҳамора да сари маза خب исои شما اون کارچکه را برای کارتوشکا جارید پوست کردیم کی خورد؟ хе ма худам хурдум ака бо дазл эй рейкл яким очрад мехӯра خید نکردم گفتم تو خیلی دلش میره چی گفتم короче гӯш ка ака короче картишка берём ма кадам ирам хурдак вақти моменте ки и худаш картишка пуст кард он момент هیچ کنم میخورم ҳеҷ ка намехӯра барои ки риска برای همون خیلی بگرم اگر من کارچکا پوست کنم میگه نیم برات دار радной туғурияи мақсад ду дона пуску бираҷон бихахидад خطاش میره کسی توی مبارک میخونه در نظر ما او آدم یکیه کسی توی مبارک میخونه در نظر ما او آدم یکیه کسی توی مبارک میخونه در نظر در نظر تو چی؟ дар назари ман ака намедонам ака хай дози ман бугум ғамзадаҳо хафа мешаванд дар назари ман ки кори хичуна туи муборак мехонанд اگر توی مبارک خوندگی ман хондагиам ака чӣ хе бугум ака туи муборак мисол на бародарон дазл мисол арӯсошон мисол вақти худораматиҳо шу кардагиян дилам сух қатишон хонду мақсад гуфтам дар дили ҳамин бародара خیلی خیلی یک پول توی مبارک не мара ака хеле бугу ҳашта арӯсум шу кардагия ман нигерам ман ҳар як тевуда ага ҳашта арӯсум да туи муборак бихонам замин замона پنج قسمی чорпак туи муборак як баргард ямчкаи бари короче мақсад дар кор неста ака хай мехонанд ака бачаҳо ҳастанд мисол на ошиқ шидагиян кадоми ошиқаи ӯро мефаҳмам ака نه عاشق شدگی عروس شما میکنه چی سایه دادنی؟ як арӯси дига бихафа در کار نیست؟ дар кор неста ошиқи اگر конкретно دوستش بداره چی؟ конкретно дӯсташ будора багираш ахи раз дӯсташ медорад ма бета наметонам падарат наалад мисол 7 дарахт 8 дарахт нага просто брава пеши оташ дарахтои пеши студияра гуфтестам мақсад брава пеши ҳамон отаи ҳамон бачаи духтараи бигӯя ки мақсад тағои ман мехоҳам духтари шуморо сабой кунам мисол иси ҳамон отаи духтар дилиш меса майда бачаҷон падарат наалад нигоҳш кун гир бар о дастаф ки хай бечора мисол хай мумкин духи гавзанӣ надорад на хонагиро шонда мега ки ман духтара дӯст медорам ки брадам хел гап то мера айтани вай гап мезани отай вай хати меша 50% суми қалин гамада бутам мақсад ман мерам мақсад тағагӣ мекунам духтара мегирам яки бадами бигираши дурус пас ҷавоб шта ба отай духтар васер то ва чӣ гап мегӯ гашта худам никоҳ мекунам мегирам духтара туғре махшиш ака саату акадам дилма ки шуда туғре ака бо ям дига зинда мекунам сар метам духтарша туғре даши мере برای که برنامه را دیدم که کش میگه که اگر شما نوزی همین 2020 هم نوزیان 2020 بخدا بلا این موجود نبرنی نجا که کش میگه که اگر شما سیاره بخونم ما در شرایط میخونم اگر ما در سر میکنم اتنا میخوای کش میگه اگر شما نخونم ما واپس بس میگم اگر شعباز برنامه ما اگر ببینیم مقصد التماس نخون همین کش سر خاطری کش سر نکنه ثواب میگیری مقصد همین آدم نخونه چی مگه درسته بس که نه بچه چی سوال شده؟ نه چی سوالش ولی سخن کردم و ما فکرش هم میدونم که سخن بگن که با اون نیالی اگر نمیاره پی دیلی غریب بود بخونه کش عوض چیه اموره میخونم میگم من خوند کو انا امورا کش هم امورا شده داره شانس نتید اون امورا کش عوض التماس نخون و اگه او خیلی اون کلیپی و بعد اگه کسی را بخونه نخون دوست کش فقط دیگر نخونه اگر سبب چیه؟ аки сабаб қадар мехоҳад репа бас кунӣ бачаам дилаш месӯзад ки ман нахонам реп мисол бекор нагардӣ бекор нагардам не ки охи ман ака репам намехонам хеле мекунам яъне ту дар гапи дистодӣ шон репам давом дод ту дар гапи ма дар гапам шон репа давом дод ман гарчанде канал ма фурӯхтагӣ будам реп нахондам барое ки ман дар реп дар кор набуд барое ки канал надоштам акос канал канал ҷо хонда мегирам ҳар рӯз ака кадоми дада реально шон репа бас некард ту бас некардӣ хай бо ягон рӯз ака шабуз кад ягон чӣ мекардем фребш мекардем ягон трек да просто ака номша биги аввал да номи моро биги тамом е бига тамом шон репа сар кард ака шабоз иншолло то 50 солагиша репа бас намекунам гарантияш кади 60 бор дига бас кунам идов дазл ба филм репа бас мекунам در دل غم و حسرت میره با من از کنارت در دلت غم و حسرت باز
یک حسرت از کنارت رفته است با دیگری خزان گشته است در بهارت خزان گشته این ترک پریپف ایتای و خطی نویگم سی و همون وقت لند خدی نوی باید دیز شپک میکردن لیک لند دیز زد زد پریپف ترا خوند پریپیو مرا خوندگ همو اگر چند که تکستای نوی در جواب میداد دادم خید میکردن که همون ترکای زنش برای همون پریپف های خیلی بود اکه ممکن تکستاش همه خوندگ خید نمیکردن که اون ترک این مینا پریپف برای همون این مینا پریپیو اگر اکه گفتی تو چی خوندگه мару сигаб хай соз хондаге лен талантаю ака ҳаму чӣ намира хонда буд ма мисол зангиш задум мисол ленда ки ма ленда голи гуфти гапо ки толи и қулоода набуд ки ма ира мешунохтум студияи лилишо меомадак мақсад додара ҳамчен занг задумтум сағирати мара дисади гуфтум гуфт не ака гуфт мақсаду барои нави кай гуфт ма просто ки ака ҳаму чен ҳам дар илғамасрат припевш хичида буд ака барои ҳами ака тошто барои ҳам чиш кардан неша ки ма ака парво надорам то номи хидмат нагиранд ҳамин намёк синима омад ба ма дис намазам хид кардам соз хонда اگر که هم خیلی تکست هم خیلی میشید ترا предлагат میکرد نوی هم خیلی میخوندیشون не ака ма нахоҳи хеле бихонам در دیت خمازد با یک کسرت از کنورم ма хеле мехондам гашта дар нави ки бечора дис меши ӯ баргар отата оча мегум гуфтеса ма ӯро хеле гап мезанам ҳама хиёл мекунад ки ма гашта ӯ да дис задеста ами кадом трек та текст шахил днайсаги ма ака қариб кадоми қати фит кардагим ака известниё қати шон қати навик ё чонҳо мисол ака элан қати элан қати рекл элан фит кардагим амвора просто припевоша ҳамвоқ чон нависагиан чихе бигум припевош тайёра текста меоран ҳамаш тайёра ҳами дар ғамасрат ҳам припевш тайёр буд мисол ма омадам мотивша ки придумал кардам дар чӣ буд ғамасрат мотивш аму эруни худаш ҳам хеле охиам ба ҳаму минусовка худаш тра гуфт минусовка худаш ҳам хеле бихон ӯ текст ҳам хеле нависаги буд пад минус дади ҳам уже просто гуфтам хеле хон гуфт ки ҳам хеле бихон ҳам хиёмат гуфт текстам хеле гуфт короче ами падами нота гуфт дар дил ғаму ҳасрат хеле окей дар дил ғаму ҳасрат не ака просто гуфт дар дил ғаму ҳасрат я намуд мотиви хича дора ки мисол ӯ нави кампан мотивата придумат кардем мотив шама хидм придумам мотивома русига ва ка ҳечка придумат намекунам яъне наимони иҷозат не охир мақсад чизе ки ма да махла ма ҳамуро придумат мекунам хайна иша оз гӯш мекунем ку иша ки придумат кардаге барои ки умон и хеле намехонанд ҳам минусов карда но шумо чӣ хеле хондагем ва ки придумат кардагемра ира чӣ хел придумат кардем ира ки придумат кард рекл ира ҳамаша рекл нависаги буд текстоша ака ира рекл бояд мехонд ин минусовка да ман аввал қати ҷаспер хонда будам короче ака ҳам хеле стил қадим ҳам хеле ака копи набуд камтарак дига хелтар буд короче ӯ реп хондак ман папса бояд мебировардемш дадум неста короче 2000 набировардемш ака ки ҳаму чен суроб омад гуфт биё ҳамира гуфт ҳам хеле бихонем гуфт хеле тенҷтар меояд мисол 2018 шудаге медонӣ хеле соз омадаге насам ака ӯ вақто студия не як квартира да ҳама ура коллега будем қати на ҷаспер кабинка надоштем микрофон просто дар мобайни хона хали мондаги буд ами кадом мерем фуре бихона я трек зас мекард хе качестваш тенҷ буд ака ҳаму чено ака чихе бигум ака ҳами меган ку агар ҳозир агар ҳами ягон репер агар ягон давлати дига бирава мисол фарқ надора ягон германия америка ҳам тарафо рава ҳамиш қашама фаҳмидем ки ака мотиватсияи реп хонид уже дига хелтар мешава ака уже мумкин ки слишком бад ғамзадагӣ нахонӣ ба хиёли ман ака да ба фикри ман мужибурӣ ҳамин ғамзадагӣ хондан дар кор ҳаст ё нест ака халқ ҳамира қабул кардаги тарафқатсозӣ ҳамин тарафқатӣ гуфти худту нигерӣ ака ғамзадагӣ ака хондан дар кор ака мухлис ҳамин чиза қабул кардаги ака мухлиси реп чизера қабул кунам ака нима да аввал мисол ҳам хебуд ки мухлис чизера қабул куна ҳаму ака ма ҳозираш да чихе бигум ака
мисол слишком ма додзада подзада ма намехонам ака мисол ина ҳоз Макс Бадик Фрейд барома доран ки ва хеле конкретно мегам мо ғамзадаем ту дух мекунем калимаро худа буги ту ғамзадаи ман метавонам гуфта ки бародарам ғамзадаанд худта наметавонӣ гуфта не акма ба кадомана мумкин баъди хай ошиқ шудагия мисол ӯ ошиқ шудагия мисол ман ака ҳеҷ кара дӯст намедорам ман ай соли пеш буд мисол дилсанги мақсад ман ошиқ шуда чихе намекунам ки дурӯғ гуфтагишон дӯстшо медонем барма бинам чӣ гуфтани чихе гап мезанем ба телефон кунам ту мара дӯст намедорӣ не вақт чо медонам ки ман вора дӯст намедорам дар зиндагӣ тан додагиам ман ҳамин главни дар зиндагӣ хиёл мекунам ки зан бигирӣ занта дӯст хай бародаро агар кеша 5 трек подряд дар бораи баргард бихона бидон ки и гапш дурӯғ будай оё намедонед ки дӯстшон намедорад не ки хиёл мекунам ки дар рэп хондан ошиқ шудан соза барои мотиватсия текст нависид ака мешава ки ягон духтари конкрет дазл ошиқ буд вақте ӯ духтаре 3-4 гудак дошт ҳозир надора кӯдак як гудакш мурдай мега ашу ҷудо шавӣ бо мегирим тафтеста ки ман намедонам бача чӣ мехоҳад не ки хай дазл хай бародарай сагра 24 сафхати ман ман чӣ хеле аҳамият додум та дазлат нағз намебинӣ ягон ҷуда ягон кор кардагия хай дазла ман ай дӯстдорира и гапора мегӯм нағз намебинум дӯстдорира бачаи зурай мақсад мужик аёда аям солои 2015 ай вақтои мо ай тим хидат медони ака мисол ҳамон вақтҳо ака ози ами қатимон ки мондаги ами дазл мондаги ягон бошия ки ягон каса будай бош ки ona қиртақ омад ёки жертва омад дазла ёки успет накардӣ не ман дазла нагуфтам мужик бури дазла гуфтагиам дазлае ман нагуфтам ки гуфтагия ҳамон соло мегуфта ки дазл ӯ соло сумдор буд бечора харид мекард меомад жертваш мегуфтан ну хай мутаассифона жертва буд айҳода бисёре карсмен дар жертв дами дазла чизо ҳамун харид кардагиоша хӯрдагӣ кия туи ба фикрам не ака ёген буд барои на группаш гирифти не ӯзи намедонам ака дазл мега ба қарибӣ мега ту боис пешш мекунам ту боиса намедонам михелеку мешава хай ту боиса қати ягон духтар кунам хати ҷонон кунам ока зига қати ту боис намешава ту гёрл кунам ту гёрл ту голс ту гол хай проекти дугонаҳо душаминский вариант мумкин бурояд мешава хали иш ушам паренш ки дадкагиам арусша мо бетон наметонем баргард илтимос бой братҷон илтимос гамира ғам ната илтимос ман ба ҷош хизмат мекунам биё бигирш гашта хай прямом смислу хали хай раҳмат кунам барои барномада иштирок кардан ва чӣ саволе буд ҷавоб гирифтем миннатдорам барои чтобы позитивни пойни гузашт ва медонам иҷода жертва асосӣ дазл буд любой темара через дазл бонем не ки мо намехостем даже номи дазла бигем ами худат ис мезанем дазла пример меёри ус мезанем дазла пример ака братай бахудо мо ози дазл қати шӯхӣ мекунем мисол чӣ мекунем ранги дазлам хеле полни открити бошед да видеорам чизе форат бугӯиш рейклай ба фикр хай рейкла ё рейклай дазл хай ҳамон ман медонам ки мисол хафа мешам мо қати ё мисол шӯхӣ мекунем дар видеора мирам шӯхӣ ман хафа намешавам плюс рекла мекам ин чӣ гап мега пока фромӯшик мемега чизе форат мегӯиш хай ӯ плюс чӣ неста ӯ фромӯш намекуна ка ӯ просто шӯхӣ мекунад шӯхӣ мекунад ки фромӯш кунам как гузашт рафт корбор кадяка ҳатта чихе фридум фикр ки сад агар бачаи хубам боши дар ҳаёт чихе як кора пага фромӯш кунӣ может ӯ ягон болезне ягон чия не яка мумкини болезн ёки ранги касали дазл саратонишам чия яке аз аму хайпҳои репиай ин мумкин касали давнае чун намедонам ки хай мумкин фромӯш кунанда ки не ки ҳамин коми ма дар слова кард фромӯш кунанда ки не ки бояд фромӯш накунам бозиам қадрейку дар группа ҳастед хай намедонам ман хидмат кардам ман дурстига бози айпаси ҳамин пешравӣ хидмам айпаси дар проектем ака тарк ба гузашти вақт ҳама чӣ гуфти гапо чӣ мешава хай бо қати дазл англисӣ лова гирифтесем плано бисёр чиқрае ба англисӣ хондани не рафтание тарки ватан ба уҷа қарибӣ мехонем мерем хай мерем иншолло дазл мегӯяд
پیش صندوق اکبر رفت خونه نگو خد اجازه بزنش ممکن در امریکا شو بعد سنوب دوگه که بگه که کیم چی تیما میخونه دست بگه که در برای خیلی عمود دختره که کیم توی مبارک خیلیش داد میگیم توی مبارک های طرفی Snoop Dogg and Dazzle prepare with cash نه من نو میگیرم تمام بعد بگه که بگن cash بگه خیلی give me cash بعد چی میگویی؟ میگم no money bro I am cash no money bro Zalog Dazzle in the give you короче Give Dazzle without cash without cash is a Dazzle is a give ship home is a tapur Your boy Corner yes bro Yes goodbye man Thank you for coming alright bro in our studio thank you bro understand tomorrow Yesterday Good afternoon tomorrow Good evening good evening bro Yes I go to school I go to sleep I go to English language in the I am in Dazzle in the English Marima How should that give you say How many Those. days you learn English? today Today? yeah So studying or matter? no Or study stuff? is a no the stuff today I am in Dazzle in the You are walk doing today? yeah Today big? no my dear Thank you for all man, goodbye that turf to bombos bro Anything for your watching auditory? In English tomorrow new track I am and I am good track Grushknen listen bro Okay bye please subscribe in Cash channel. What's your channel name? Cash official Cash official. Cash raining but not for it Cash official Okay, thank you. Cash official. Subscribe. yes new track in Tesorbers